дуруд ҳамдиёни азиз, мо аз таҷрибаи кори худамон, аз назоратҳои худамон мехоҳем барои шумо як маълумот бирасонем. Як маълумоти бисёр барои ҳама халқ дар кор аст. имрӯз мо дар шаҳри Москав кор карда истодаем. мешити адресо мо дар таги ролик мемонем. имрӯз дар бораи астиҳандрози гардан гуфтанӣ ҳастем, ки астиҳандрози гардан кай ки мешавад, он қадар хатар надорад. вақте ки протрузия ё грижа мешавад, ин ҳам хатаре надорад, барои он ки ҳар як одам бисёр кор мекунад, дар телефон мешинад, компютер бозӣ мекунад, кори нишаст дорад. мо хоҳем нахоҳем, грижа ё протрузия пайдо мешавад. инро ҳамчун табиӣ бояд қабул кард, барое ки грижа мебарояд, оҳиста дар таҷрибаи кор дидем ки вай мебарояд, оҳиста мефарояд, бо пешоб организм онро хориҷ мекунад, хориҷ мешавад. дар ин ҷо хатар дорад остеофитҳо, яъне устухончакҳои зиёдӣ вақте мебароянд, мешавад, инҳо каналҳоро зер мекунанд, мушакҳоро зер мекунанд, торҳои асабро зер мекунанд. гардиш беҳад дар сари инсон кам мешавад, гардиши хун беҳад кам мешавад. вақте гардиши хун кам мешавад, дар мағзи сари инсон ба ҷое ки хун бидавад, дар он ҷо ҳаво ҳаст. агар касе ки бовар намекунад, вақте ки остеофитҳои гардан дошта бошад, метавонад сарро МРТ кунад. дар мағзи сар маълум мешавад ки ҳаво ҳасту гардиши хун беҳад кам ҳаст. вақте ки гардиши хун беҳад кам мешавад, фикрҳои одам парешон мешавад. фикри одам ки парешон шид, дар одам як мақсад намемонад. бояд одам мақсаддор бошад, пешрафт бошад. вақте ки хун дар мағзи сар кам тоб мехӯрад, одам активности худро гум мекунад, пешрафти худро гум мекунад. мо дар таҷрибаи корӣ дидем ки касе остеофитҳои гардан кушода шуда ки хун нағз медавад, вай одам хун дар мағзи сар бисёр ки медавад, одам инсон донотар мешавад, пешрафттар мешавад, ақли инсон зиёдтар кор мекунад. барои ҳамин мо бояд хуни инсонро ҳамавақт дар гардиш монем, ҳамавақт бояд хун гардиш кунад. вақте ки нахе остеофитҳо мешаванд, торҳои асабро меҷоқанду зер мекунанд, мушакҳоро зер мекунанд, гардиши хун кам мешавад, хун ғафз мешавад, бисёртар хуно ки мегирад, лейкоцитҳои бадан бисёр мешавад. дар сар гардиши хун беҳад кам мешавад. ин беҳад одамро афгор мекунад. ҳар касе ки мо дар таҷрибаи корӣ дидем, ҳар касе ки мебинем ки гардиши хун дар гардан нағз ҳаст, дар мағзи сар ҳам нағз мешавад. вақте ки дар мағзи сар гардиши хун хушӯ мешавад, зиёд мешавад, фикрияти инсон пешрафт мешавад. одам бо пешрафт мешавад, фикраш дигар хел мешавад, рафтораш дигар хел мешавад. агар ки хунгардиш дар мағзи сар беҳад суст бошад, одам беҳад афгор мешавад, кор намефорад, то ҳатто китобхониам намефорад. агар гардиши хун нағз бошад, одами оддӣ дар як рӯз ё ки дар як соатам 120 варақро мехонад. агар гардиши хун суст бошад, 20 варақам хонда наметавонед, пешрафти карда наметавонед. ҳатман ҳар як касе ки ҳис мекунад ки дар гарданаш остеофит дорад, ҳатман бояд дар назди мануалист рафта гарданро кушода кунад, остеофитҳоро янима карда гардиши хунро зиёда кунад. мо ина дар шаҳри Москав кор мекунем. дар ҳамин шаҳри Москавам бисёри мануалистҳо ҳамин корҳоро наметавонанд, аҳамият намедиҳанд. ҳар мануалисте ки ҳиссиёти чирикҳояш баланд ҳаст, вай гарданро кор карда метавонад. агар ҳиссиёти чирики баланд набошад, кор карда наметавонад, гарданро рӯз карда наметавонад, барое ки гардан беҳад нозук ҳаст, беҳад подвижнӣ ҳаст. ҳар кас кор карда наметавонад. мо дар таҷрибаи корӣ ин корҳоро омӯхтем, дар таҷрибаи корӣ ин корҳоро дидем ва ба шумо маслиҳат медиҳем ки агар хоҳед ки мағзи сари шумо, фарзанди шумо хубтар кор кунад, ҳатман ба машқи озод, машқи сабук ва писарҳо фарзандои худро ба назди духтури мануалист бурда ҳатман бо гарданҳои онҳо ҳатман бояд кор кунанд.
агар бо духтур ё табиб чирикояш ҳиссиёт дошта бошад. Агар ҳиссиёт надошта бошад, фоида намекунад. Дар давоми 2 моҳ 3 моҳ шумо результати кори ҳар як табибро метавонед дидад. Мануалисти нақс ҳар як кори кардагиш 2 сол эътибор мегирад. Саломат бошед. Ба ман ба мутаваҷҷеҳтон.